мусаллам аст ки яке аз василаҳои беҳдошти саломатӣ ва ғамхӯрӣ ба он ин машғул шудан ба варзиш аст ва аз ҳама навъи муносиби машғулияти варзишӣ дав мебошад. ҳукумати кишвар ҳамасола дар робита ба ҷашну маъракаҳои гуногун маъракаи васеъи дави миллиро дар шаҳру ноҳияҳои кишвар роҳандозӣ менамояд. махсусан ҳар сол якшанбеи 3 моҳи май дар ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи дави миллӣ дониста мешавад ва бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим, рушду инкишофи соҳаи варзиш ва оммавияти он дар байни аҳолии кишвар дар сатҳи баланд баргузор мегардад. наздики 20 сол мешавад ки ҳама сола дар доираи ҷашнгирии рӯзи ҷавонони мамлакат дави миллӣ баргузор мегардад ва дави миллӣ бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар саросари кишвар бо як шукӯҳу шаҳомат мегузарад ва ҳамагӣ ёд дорем ки дар оғози ин дав раҳбари давлат, пешвои муаззам миллат, раиси муаззами ҳизби халқи демократии тоҷикистон бевосита худшон иштирок карда буданд ва дар ҳамунҷа баён дошта буданд ки ҳадаф аз баргузории ин дав ин пеш аз ҳама албатта ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим ва солимгардонии ҷомеа аст. албатта ҳамагӣ медонем ки кишвари мо наздики 70% ҷавонон ҳастанд ва имрӯз варзиш, бахшҳои гуногуни варзиш, тарзи ҳаёти солим дар кишвар зиёд ташвиқ мегардад, сохтори алоҳида аст ва ҳадафи аслӣ гирди ҳамаи ҳамин мавзӯъ фикр мекунам ки анамун миллати солим, миллате ки битавонад имрӯзу фардои худа бисозад ва баъдан аз ин майдонҳо ва аз ин минбарҳо бачаҳо ба майдонҳои калони бузурги варзишӣ мебароянд ва баъд ин мисол муаррифии давлату миллати хеш мекунам ва хушбахтона шумораи иштирокчиёни ин дав ҳамасола беш мешаванд. пиру барно, падарон бо фарзандон, бо наберагон меоянд ва як рӯз ба ҳам меояд мардум. ба ҳам меоянд як лаҳзат дар маконҳои хеле зебо, дар ҳавои бо фараҳ бо ҳам меоянд, суҳбат мекунанд, баъдан дар дав иштирок мекунанд ва як бо рӯҳи болида ба хона бармегарданд ки ин фикр мекунам яке аз анамун ҳадафҳо ва мақсадҳои сарвари давлати мо пешвои муаззам миллат аст ки ҳамеша таъкид мекунанд ки ин зиндагиро бояд дӯст дошт, дар ин зиндагӣ бозавқ бояд зист ва ба қадри ин зиндагӣ бояд расид ва ана ҳамин чорабиниҳои варзишӣ, фарҳангӣ, сайёҳӣ бадин минвол як лаҳзаи фароғати худа дар сатҳи хеле хуб бо дӯстон, бо ҳамсафон, ҳамкорон гузарондан фикр мекунам хеле ба манфиат аст. дар ҳошияи рӯзи ҷавонон ҳамасола бо иштироки доираи васеъи намояндагони ташкилоти мақомоти гуногун дави оммавии миллӣ ҳамчун рамзи солимии ҷомеа, оммавигардонии варзиш баргузор мегардад. бояд қайд кунем ки ҷавонон имрӯз дар ҷомеаи мо ҳамчун нерӯи пешбаранда, ояндасози миллат ва идомадиҳандаи кору пайкори халқи тоҷик зери роҳбарӣ ва ҳидоятҳои хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. аз ҷониби ҳукумати мамлакат пайваста барои солимии аҳолӣ тадбирҳои муайян андешида шуда санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ қабул карда мешаванд. яке ин санадҳо ин барномаи миллии ташаккули тарзи ҳаёти солим мебошад ва тавре ки мо мушоҳида мекунем дар тамоми гӯшҳои мамлакат бунёд шудани майдончаҳои варзишӣ, варзишгоҳҳо ва марказҳои варзишӣ аз он гувоҳӣ медиҳад ки ҳукумат ва мардуми тоҷик шавқ ба варзиш дорад, ба тарзи ҳаёти солим дорад ва дар пойтахти мамлакат барпо шудани чорабиниҳои сатҳи ҷаҳонӣ ва иштироки доираи васеъ
варзишгарони ҷаҳон дар ин чорабиниҳо гувоҳи аз он аст ки имрӯз тоҷикистон пойтахти тоҷикистон ба варзиш ва солимии аҳолӣ диққати махсус медиҳад. мақомоти прокуратура низ дар самти солимии ҷомеа ва оммавигардонии варзиш бетараф намуда кормандони мақомот ба шаклҳои гуногуни варзиш волейбол, футбол, тенниси рӯи миз машғул ҳастанд ва дар аксар шаҳру ноҳияҳои мамлакат кормандони мақомоти прокуратура ҷавононро ба ин масъала ба ин тарзи ҳаёти солим ва варзиш ҳидоят ва роҳнамоӣ мекунад. ин чорабинии оммавии варзишӣ бо иштироки васеи сокинони мамлакат, кормандони касбу кори гуногун, инчунин вазорату кумитаҳо, корхонаю муассиса ва ташкилоту идораҳо дар фазои идона баргузор гардид. дар майдони ҷамъшавӣ ҳар як гӯша бо шиору овезаҳои тарғибкунандаи тарзи ҳаёти солим ва рӯҳияи варзишӣ ранги дигар гирифта буд. имрӯз дар шаҳри азизи мо рӯзи дави миллӣ баргузор шуда истодааст ки устодон ва донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон бо як иштироки фаъолона рӯҳияи баланд дар ин дав иштирок намуда истодаанд. аз донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон дар ин дави миллӣ ва велосипедронӣ зиёда аз 500 нафар донишҷӯёну омӯзгорон иштирок намуда истодаанд. як чизо хотиррасон намоем ки чанд рӯз қабл донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон дар ниммарафоне ки дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид ҷойҳои намоёнро ишғол карда буданд ва имконияти дар ин дави миллӣ ҷойҳои аввалро ишғол карданро доранд. имрӯз бо як тантанаи бошкӯҳ мо ба дави миллӣ омадем ки ин беҳад ба саломатии ҳамаи мо аҳамияти калон дорад, яъне варзиш гарави саломатист. тамоми халқи Тоҷикистонро ба ин рӯзи пушкӯ, ба ин рӯзи саломатӣ, ба ин рӯзи варзиш ва тарзи ҳаёти солим муборакбод мегӯям. кормандони вазорат корҳои дохилӣ ҳамасола дар ин даво фаъолона иштирок мекунанд ва зиёда аз 400-500 нафар иштирок мекунанд ва дар масофаҳое ки аз ҷониби масъулин пешниҳод гардидааст фаъолона иштирок мекунанд ва сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон амонатбонк имрӯз шуруъ аз кормандони раёсати бонк ва филиалҳои амонатбонк ҳамакаса дар дави миллӣ фаъолона иштирок намуда. дар баробари ин чорабинӣ дастаҳои фаъоли амонатбонк аст ки дар висшаи лигаи ҷумҳурии Тоҷикистон боз мекунад, ҳамчунин аз рӯи тенниси рӯи миз фаъолона иштирок мекунад. айни ҳол дар мусобиқаи чорабинӣ ки байни вазорати кумитаҳо аз рӯи шоҳмод баргузор карда истодааст ки дар он ҷо низ 3 нафар фаъолона иштирок карда истоданд ки аз эҳтимол дур нест ки ҷойҳои намоёнро низ ишғол намоянд. имрӯз кормандони ҷск шабакаҳои интиқоли барқ бо теъдоди 50 нафар аз ҳайати роҳбарият сар кард то кормандон дар ин дави миллӣ иштирок менамоянд. мо ҳамасола дар ин дави миллӣ иштирок менамоем ва ин дави миллӣ барои тарзи ҳаёти солим, нерӯ ва инчунин дӯстии байни мо замина мегузорад. маросими ифтитоҳи чорабинӣ дар фазои тантанавӣ ва рӯҳияи баланди варзишӣ баргузор гардид. нахуст меҳмонон ва иштирокчиён хайрамақдам гуфта шуда аз аҳамияти варзиш, тарзи ҳаёти солим ва нақши чунин ҳамоишҳо дар таҳкими дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ ёдовар шуданд. ҳамин тавр пас аз кушода эълон гардидани маъракаи дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ ҳамаи иштирокчиён дар назди манораи оғоз ҷамъ омаданд. издиҳоми зиёди велосипедронон ки дар ин марафон ҳузур доранд ҳамагӣ як мақсад доранд: иштироки фаъол ва муваффақ шудан. бачаҳо омодаем?
дар марафони велосипедронӣ беш аз 400 нафар ҳузур доштанд, ки аз мавзеи Чорбоғ оғоз намуда масофаи 10 километраро тавассути хиёбони Ҳофизи Шерозӣ то Наврӯзгоҳ тай карданд. ҳамин тавр баъди тай намудани масофаи муайян сегонаи аввал ба финиш наздик шуд. хати марраро аввалин шуда Муҳаммадҷон Азизов, пасон Файзихон Юсуфов ва сеюмин шуда Ҳамадони Тугаев гузашт. бонувони дучархасавор низ бо муваффақият масофаро гузашта ба хати марра расиданд. Гулширин Ҷумагулдиева аввал, Камила Файзалиева дуввум ва Самира Салиҳова сеюмин шуда ба марра расид. дар ин мусобиқаи веломарафон иштирок намуда сазовори ҷои дуюмро ишғол намудам ва мехоҳам ки дар мусобиқаҳои берун аз кишвар иштирок намуда сазовори ҷои намоён шавам ва парчамбардори ватани азизи хеш гардам. чанд муддат аст ки машғул ҳастед? Чӣ гуна мебинед велосипедрониро дар ҳаёти худ? нағз мебинам. ман аз хурди шавқу равғати зиёд доштам дар мусобиқаҳои веломарафон, яъне ки дави миллӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён мешудам. мақсад дорам ки яъне ки шогирдои нағз тайёр кудам ва дар ватани азизи хеш сарбаландодан хизмат намоям. аҳамияти ин чорабинӣ дар он аст ки аввал ин тарғиби тарзи ҳаёти солим аст, яъне мардумро далолат мекунад, тарғиб мекунад ба тарзи ҳаёти солим, ба варзиш. дуюм, байни дӯстдорони варзиши велосипедронӣ дӯстиву рафоқат мустақар мегардад. сеюм, ба ҳамагон маълум аст ки велосипед ин як нақлиёти экологӣ мебошад ва барои тарғиби велосипедронӣ ин веломарафони оммавӣ як саҳми арзанда мегузорад. чиқеле ки мебинем имрӯзҳо дар шаҳр тамбашавӣ бисёр зиёд аст ва рушди велосипедронии оммавӣ метавонад дар ин раванд ба инфраструктура кӯмак намояд. ҳамин тариқ дав оғоз шуд ва дар он гурӯҳи васеи иштирокчиён аз синну соли гуногун иштирок карданд. ҳама бо рӯҳияи баланд ва шавқу ҳавас ба масофа баромаданд. ҳоло нафаре ки аввалин шуда ба финиш мерасад ҳамин нафар аст ва
баъд аз оне ки рафта расид масофаро тай кард, албатта бо ҳам суҳбат мешавем. Воқеан дав боиси саломатию таҳкими тарзи ҳаёти солим аст ки имрӯз бубинед ки чӣ миқдор сокинони кишвар, сокинони пойтахт омадан дар ин чорабинии муҳташам албатта иштирок карданд ва мо ҳам оҳиста оҳиста наздик мешавем ба финиш. баъди тай кардани масофаи мавриди назар иштирокчиён ба марра расиданд. аввалин шуда хати марраро Мустафо Яъқубов гузашт. мафсуф аз оғоз то нуқтаи ниҳоӣ пешсаф буд ва ба муваффақият ноил гардид. این یکمین دو ملی است که من اشتراک میکنم. من خیلی وقت ها بود که در این دو تیاری میدیدم. رحمت به استادم که من را دستگیری کرد تا به اینجا رسیدم. دو جای اول رو اشغال کردم. رحمت کنم. چگونه بود؟ هوا خوب بود برای دویدن؟ بله هوا خیلی خوب بود. برای دویدن خیلی خوب بود. چند مدت مشق میکردی برای همین روز؟ من برای همین روز ای اکتبر همین 2025 شد نشد نه. исмоил мустанов сарбоз аст. ӯ имрӯз дар ин дав иштирок намуда натиҷаи хуб ба даст овард ва миёни беҳтаринҳо ҷой гирифт. ман дави миллии ҷумҳурии тоҷикистон иштирок кардам. раҳмат мегӯм ки барои камрикмон, раҳмат мегӯм ки барои камбатмон ва падару модар маро ҳамин қадр тарбия кардан. من minnatdorم yo. билол муҳаммадраҳимзода сеюм шуда ба хати марра расид. ӯ изҳор дошт ки пайваста ба варзиш машғул аст ва тарзи ҳаёти солимро пеш мебарад. ба гуфтаи ӯ иштирок дар чунин масофаи тӯлонӣ ва санҷидани нерӯ миёни садҳои иштирокчиён барояш боиси ифтихор ва сарфарозист. من امروز در مسابقه دوی ملی اشتراک کردم و سزاوار جای سوم گشتم. من از آن فخر میکنم که ما در چنین صلح و ثبات آرامی کشور زندگی میکنیم. چگونه بود مسافه دراز طی کردید؟ مسافه دراز خیلی خوب بود. ما از آن فخر میکنیم که در این اشتراک کردیم و سزاوار جای سوم گشتیم. ما در آینده خواهیم که در چنین دوها اشتراک کردیم و در دوهای بین المللی اشتراک کردن جایهای نمایان را اشغال میکنیم. با مقصد رشد ورزش دو، оммавигардонии варзиш ва ташаккули тарзи ҳаёти солим ба ифтихори рӯзи ҷавонони тоҷикистон субҳи имрӯз дар пойтахти азизи кишварамон шаҳри дилораи душанбе дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ бо иштироки беш аз 32 000 нафар кормандони касбу кори гуногун ва сокинони шарафманди пойтахт баргузор гардид. тибқи фармони дахлдори президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ дар тамоми манотиқи кишвар бо як рӯҳияи хоси ватандӯстӣ бо як рӯҳияи хоси варзишӣ доир мегардад ва чорабинии имрӯза дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ дар пойтахти азизамон шаҳри душанбе идомаи мантиқи чунин чорабиниҳояст. дави миллӣ як чорабинии умумимиллӣ ва иттиҳодовар аст ки дар он намояндагони ҳамаи гурӯҳҳои иҷтимоӣ касбу кор ва идораву корхонаҳои гуногун ширкат меварзанд. ин чорабинӣ ҳамчун рамзи ягонагӣ сулҳ ва дӯстӣ дар ҷомеа маъруф аст.